Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки дар видеои пештара навистагем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем, шумода маълумот расонем ва саволҳое ки боша мақсад барои пурсидан метавонед ки дар ватсапмон ё ки дар комментария нависед. Иншаллоҳ видеои ояндада ҳаракат мекунем ки тошна ва аниқша биёвем, шумода маълумот расонем. Ва пешаи видеоро тамошо кардан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписаться ва лайка бичиқед, мода дастгирӣ беҳтарин меша. Ҳаматон миннатдор мешем. барои нарх навои билета пурсидан, барои билет гирифтан, барои аэропорта гузарондан, барои пересечени граница ба самолёт, ба мошин, барои бор рӯй кардан ё ки аз Тоҷикистон ягон документа рӯй кардан. Мақсад ҳамихали саволҳо ё ки дар кор боша ё ки вазошен гирифтан, метавонед ки дар номерҳоямон муроҷиат кунед. Мақсад баъзеҳоша ки хидмонам накунем, ҳастанд бародарои надёжне ки иншаллоҳ кортона буд мекунанд. ва мехонем саволҳое ки нависта будем дар видеои пештара. Салом бародар, дар багаж корча мумкин боша гузарондан намегиранша аэропорта ягон кас медона, мегуфтед хуб мешид, пешакӣ раҳмат. Бародарҷоном, агар багаждаки боша, бале иҷозата беташвиш метавонед ки барин, вале ручноида нагирен. Ами ручноида ай ҳама хубаш, ами мақсад қанд, шоколад ё ки либос бигирен, бастай, барое ки бисёр чизҳоро ай ручной мегардонад. Салому алайкум ака, гости омадагиам 3 моҳ пас, метавонем бо буроем гости кунем биёем? Алайкум салом бародарҷон, бале мешава. Главни ами штраф надошта боша, ами штраф зиёд набоша бугем, беташвиш рафта омадан мегирем, барое ки дар ҳамаи видеом қариб мегӯм ки депортатсияра ай рӯи штраф мекунанд. Муддата зиёд кишид, мумкин ай депорт кардан. ака салому алайкум, ҳамира срочно ҷавоб медоде, хеле хурсанд мешудам. Зани ҳомиладора 8 моҳа шудагия ягон илоҷ ҳасте ки ай аэропорт мемонад ватан рафтан? хеле ки дар ҳамаи видео мегӯм ки ай 7 моҳа зиёд шуд, иҷозат нест рӯй карданда, вале дина барои ами саволи хитон акай Фаррух бигем, бародаре ки дар чанд видеом нишон додагиам, телефон карда мега сомон айр ягон вариант неста, иҷозат наметия барои рӯй кардана, вале уралқатӣ рӯй карда метавонам. Мақсад ки 7 моҳа гузаштагӣ боша, метавонед ки дар ватсап мо номерои акай Фарруха пурсед, иншаллоҳ ки ҳаракат мекунад рӯй кунад. Салому алайкум акай Абдулло, ҳами патент аннулировать шава ягон мушкилӣ намешава? Алайкум салом бародарҷон, мақсад дар иҷа пурра навистагӣ нестена, вале ҳамиқа шумо дар расонда метавонам ки дар ҳолате ки патентон аннулировать шава, муддати 1 сол патенти нав спорида наметавонед ва рафтан дар мақсад аз сабаб ки аннулировать шудаги таможнира гузаштанда ягон проблема намешава. Яктай дигар, салому алайкум, загранпаспорти тоҷикиро проверка кардан мумкина ё запрет мемонад? Алайкум салом, вале ҳамхали гапҳо ҳасте ки мақсад проверка кунем, бута рӯ мезанад, как бута ё ки мақсад запрет мондани набошад, запрет мемонад, ё ҳамаш дурӯға, беташвиш. Шумо мақсад че майюре ки ҳастанд одамое ки худ монда ҳолате шуда буд ки як бародара хеле пеш дар видео ман гуфта будам ки барои граница перескат кардан учен мошин набуд, самолёт хати Армена рӯиш кардем, айусу дар омадан намондам, баъд бигем пересадка кати Тоҷикистон прямои рӯиш кардем. Барои он пешаи ое ки граница перескат мекунем, пешаи ое ки мақсад ягон ҷо мерем ё ки омаданӣ мешен, проверка кунем, беташвиш, дили пур кати баъдан мерен мебиёен. хуб, ҳамиқа савол, боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед. Иншаллоҳ умедворам ки то ҷои метонистагим фаҳмондагиам бошем ҳама вақт.